ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Абзор 07. навори имрӯзаи мо дар бораи манеи гуна универсални драбилко мешавад. дар бораи ино пештар навор карда будем. ҳамаи шумо медонед ин драбилко пештар нархаш 3700 сомон буд. ина имрӯз омада сезон сар шуд. дар ҳамаи хонадон яктаги ҳамхел драбилка бошад. гов гӯсфанди шумо маза карда алаф зигори донагӣ мехӯрад, маза мекунад ва тез фарбе мешавад. хуб бардорот, нархи ино пештар 3700 сомон буд. инҷо медонед бисёриш ҳай Ӯзбекистон мебиёрем ва баъзиҳо мепурсанд мо да арзониш дар кор, дар дигар ҷо арзон буда гуфта мепурсанд, мо арзонишам оварда мондем. яъне ина тоҷикистоне бардорот. инам ранги ҳамин хел кор мекунад, лекин истеҳсоли тоҷикистон ай. нархи ин 3200 сомон 5 киловатта. нархи Ӯзбекистон, яъне Ӯзбекистон мебиёрем 3 киловатта 5 киловатта, ҳар душа нархша як карда мондем. инашам 3500, ишам 3500. нархаш 3500 плюс бардорот якта балгарка аз бренди Instar туҳфа карда мешавад. барои ҳама хона якта балгарка ёки якта шурпайёр бошад, ин бисёр кора иҷро мекунад. ҳояд агар якта шурпайёр хуш карда метиҳем, ҳояд агар якта балгарка, якташ интихоб мекунед ва шумо ягон сум надода якта шурпайёр бигиреда мешавад. чӣ хел? яъне таги наворба медуроед, як комментарияи хушрӯ менависед. агар комменти шумо бисёр лайк ҷамъ кунад, якта шурпайёра шумо ба бепул туҳфа мекунем. просто так як комменти хушрӯ менависед, комменти шумо ай ҳама комментҳо бисёртар лайк ҷамъ кунад, шумо ба якта шурпайёр бепул мешавад. ҳояд ина мегиред, ҳояд ина, ҳояд агар ина гиред, кадомиша бигиред, ҳамаш ба яктаги ё балгарка ё шурпайёр туҳфа карда мешавад. ино бардоро ҳамаш 5 киловатта бошадам, 6 киловатта бошадам, 3 киловатта бошадам, ҳамаш 220 волт катикор мекунад. ва агар токи шумо камтар бошад, яъне то 180 бошад, кор кардан мегирад, ягон жалба яъне претензия монда наметавонед. ино бардоро сеткаоша набинед, сеткаош ай боло алиш карда мешавад. 4 намуд сетка аст. барои алафи қоқ алоҳида, барои тар, барои ҷигорӣ, барои гандум ҳамаш ва алоҳида сетка дорад. ва ини тоҷикистон аст ки аз миёниш сеткаош алиш карда мешавад. аз миён сеткаора алиш мекунад. ина хуб бардоро, агар киба дар кор бошад, ҳозир сезон омадагӣ шитобед, ина чандта овардаги будем, ҳоли реклама накарда чандташа уҷу фурӯхтем. кам мондагӣ бо мебиёд. успед кунед, рақамо дар зери навор марҳамат занг зада муроҷиат мекунед. кадом минтақаи тоҷикистон бошед, агар шумо мо доставка мекунем, фақат доставка пули, яъне раҳпулиша шумо метиҳед. яъне адреси мо дар шаҳри Турсунзода ва дар Душанбеам склад дорем, ай ҳамунҷа рӯй мекунем. ва манаи шурпайёра буридана фаромӯш накунед. ина мо истифода мебарем шурпайёр Instar, бинед кӯҳна хеле кор мекунад. ин шурпайёр без шотишни, шотка надорад ва патронаш оҳанӣ ва инҷа фонарик дорад, дута палежена дорад, 1-2 ва батарейкаш 20 волта литионӣ мешавад. оригинал дута запаска батарейка ва якта зарядникаш кати, яъне хеле пачка шурпайёр бурд менамоед, агар комменти хуб бинависед. агар видеои мо шумо ба маъқул шудагӣ бошад, яктаги лайка фаромӯш накунед ва фикратона дар комментария бинависед. арзон дар кор бошад, арзонишам овардем, қимат дар кор бошад, қиматишам овардем. агар шумо ба сефаза хеле киловатти калон дар кор бошад, вай пад заказ тайёр мешавад, заказ мекунед, вайам тайёр карда метиҳам. саломат бошед, бори дигар ташаккур.